кадр дар кор, кадрҳои бақувват дар кор, инноватсия меомӯхтагӣ мерад. Мисол гӯем соҳаи мумкин ки бизнес ба мумкин ки соҳаи ба сиёсат ба кадрҳои давлатӣ мешавад, бизнесменаш бизнесмен мешавад. Менеҷмента ёд додан дар кор. Мо ба именно менеҷмент нест, управление, именно ҳамин чи нест, системное управление. Инак ҳамин халқи мо, ҳамин ба мо ҳисобе ки ҳамин чизе намедонем, кам медонем, бисёртар халқи мо кори сиёба мерад. Ҷои кор нест мегӯем, ҷои кор нест мегӯем, лекин аз ҳамаи деле кадр нест. Кадри кори сиёба мекардаги пур, а кори ақли мекардаги кадр дефицит, прямо дефицит. Дуруст? Ана кори сиёба мекардаги бар биёрмон, гурӯзчикӣ, боғбонӣ, манина бар бардормон, ин хеле бисёр ай бачаҳо. Неки именно ҳамин кадре ки мангум ки ту финансист ҳисоб карда буро ки ҳамин компания ман ба чӣ кор кунем ки ақаллан 20% рентабельността зиёд кунем. Ту маркетолог ҳисоб карда буро ки чӣ хел ман маҳсулоти дароне ба бозори дунёи сохта метавонам. Мана ту мисол рекламный менеҷер коре кун ки бюджет реклама кам карда окупаемосташа зиёд кун. Ту мана мисол инженер, ту ҳаракат кун ки низки себестоимост ба коре кун ки ман ҳамин бюджети ман ба як бинои нақстар ман сохтан том. ҳамин хеле кадрҳо нест.